салом дӯстон, дар рӯзҳои охир чанд трансфери футболбозон расмӣ шуданд ки мо дар аввал кӯтоҳ аз онҳо ёдовар шуда баъдан ба хабарҳои асосӣ мегузарем. Лука Эрнандес расман ба ҳайси бозингари ПСЖ муаррифӣ шуд. Шартномаи ӯ то соли 2028 буда маблағи трансфер 47 миллионро ташкил медиҳад. Ба андешаи мо ин гузариш як зина поён рафтан аст. Мауро Икарди расман ба Галатасарай гузашт. ӯ як мавсим он ҷо дар аренда буд ва бозиаш ба туркҳо писанд омаду натиҷаашам бад набуд. Аз трансфери ПСЖ 10 миллион евро кор кард. Акнун дар бораи он трансферое ки ҳамагон интизораш ҳастанд, якчанд сухан ки дар кадом ҳолат қарор доранд. Йошка Гвардиол барои Манчестер Сити гаронӣ карда истодааст. Шаҳриё барои ӯ ҳамагӣ 75 миллион евро дода метавонанд. Лейпциг бошад аз 100 миллион кам гап намезанам ва пешниҳоди навбатии Ситиро рад кард. Харри Кейн ҳам ба эҳтимоли зиёд дар зиндони Тоттенхем мемонад. Бавария он маблағе ки Даниэл Леви мепурсад доданӣ нест. Ба ҳар ҳол олмониҳо як пешниҳоди дигар мекунанд. Акнун мегузарем ба хабарҳои дигар бо шаҳри пурратар. Баъд аз он ки шумо лайки худро зери ин видео монда бошед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аст, аммо бозори трансферӣ бошад баръакс дар ҷӯшу хуруш аст ва моро сериали навбатии Мбаппе интизор мебошад. Бо эҳтимоли зиёд Килиан дар ПСЖ боқӣ мемонад, аммо фаворит барои ба даст овардани бозингари фаронсавӣ Реал Мадрид ба ҳисоб меравад, вале шанси эмюни зиёд аст. Сеюм варианте ки кадом дастаро Мбаппе интихоб менамояд Ливерпул мебошад. Ин тобистон ситораи асосии Фаронса дар кадом даста ҳунарнамоӣ мекарда бошад. Гузариши эҳтимолии трансферҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастаи Челси ҳамлагари худ Ромелу Лукаку ки мехоҳад дар Интер истад, боло дониста нархашро бо ҳар роҳ қиматтар карда истодааст. Айни замон Челси стратегияро пеша кардааст ки дар бозор як чизи оддӣ аст. Лондониҳо ба Интер хабар доданд ки дастаи Ювентус мехоҳад Ромелу Лукакуро бихарад. Турниҳо бошанд аз ин хавотир шуда мегӯянд ки мақсади асосии Челси бо ин роҳ баланд бардоштани нархи Лукаку мебошад. Ягон ҷои хавотирӣ надорад. Бозор ҳамин аст, пул ҳамин тавр кор карда мешавад. Челси медонад ки Лукаку ба Интер лозим. Челси медонад ки Лукаку худаш мехоҳад дар Интер бошад ва онҳо инро ба нафи худ истифода бурда истодаанд. Қонуни бозор ҳамин гуна аст. Интер аллакай пешниҳоди якуми худро барои харидории ҳамлагари белгиягӣ анҷом дод. Бо шумули бонусҳо ин маблағ 35 миллион евроро ташкил додааст. Челси ба ин маблағ розигии худро надодааст. Айни замон дастаи Интер дар талоши он аст ки пешниҳоди дуввуми худро ба Стэнфорд Бриҷ фиристонад. Ин навбат маблағи пешниҳодкардаи Интер бояд бештар бошад. Миланиё айни замон гузариши расмии Андрей Онанаро ба дастаи Манчестер Юнайтед интизоранд. Дар ин сурат онҳо ҳам пули харидории Лукакуро ба даст меоранд ва ҳам якчанд миллиони дигар дар даст зиёдтӣ хоҳанд дошт. Аммо барои баланд бурдани нархи Лукаку Челси агар Ювентусро неву ягон дастаи дигарро интихоб мекард, беҳтар мешуд. Магар дар Челси намедонанд ки Лукаку дастаи Ювентус ва мухлисонашро барои амали онҳо барои нажотпарастӣ дар бозии ҷоми Италия чашми дидан надорад. Леон Горецка метавонад аз дастаи Бавария равад. Айни замон дастаи шаҳри Мюнхен омодааст ки ин футболбозро ба фурӯш монад. Тибқи хабарҳо пас аз омадани Томас Тухел ба дастаи Бавария мавқеи Леон Горецка дар клуб танг шудааст. ӯ дигар дар ҳаят бо азобу машаққат ҷо пайдо мекунад. Гузашта аз ин ҳамин тобистон ба ҳайси агенти озод Конрад Лаймер ба дастаи Бавария омад. Томас Тухел мехоҳад ин бозингарро дар маркази майдон истифода барад, на Горецкаро. Худи футболбози 28 сола омодааст ки барои мавқеи худ дар дастаи Бавария мубориза барад. Агар Бавария воқеан ҳам барои фурӯхтани ин футболбоз розӣ бошад, дар клубҳои дигар мавқеи хуб барои ӯ пайдо кардан мумкин аст. Барои мисол Горецка дар Челси бемалол бозӣ карда метавонад. Ҳатто Гвардиола метавонад ин бозингарро гирифта ба ҷои Гюндаган истифода барад. Новобаста ба он ки Ковачич аллакай ба Ман-Сити ҳам рафта бошад, Горецка метавонад шахси лозимӣ бошад. Аммо суоли дигар ин аст ки оё Лаймер қувваи муборизаи баробар бурдан бо Горецкаро дорад? Ӯ бозингари тайёр дар хатти нимҳимоя аст ва чунон менамояд ки Лаймер дар рақобатпазирӣ баробар бо ӯ шуда наметавонад.
хуан Квадрадо мегӯяд ки Роналдо ӯро ба Арабистони Саудӣ бурдан намехоҳад. Дифогари колумбиягӣ пас аз тарки Ювентус бедаста аст. Ӯ дар бораи ояндаи худ чунин гуфт: ман чун пештара ангезаи бисёр дорам, мехоҳам дар сатҳи баландтарин бозӣ кунам. Ҳамчунин дар Арабистон Роналдо аст, ӯ намехоҳад маро ба пеши худ ҷеғ занад. Суол ҳамин аст ки Квадрадо ин суханҳоро бо кадом маъно гуфт? Ҳазломез ва ё ин ки ҷиддӣ? Барои мисол Роналдо ба ӯ чӣ гуфт? Квадрадо, ту набиё, ту ҳоло дар ҳолати беҳтарин қарор дорӣ ва арзандаи бозӣ кардан дар Аврупо ҳастӣ. Ё ин хел гуфт: Квадрадо, ту намерасидӣ дар ҳамин ҷо, биё сара гаранг накун. Бо эҳтимоли ғолиб Криш ҳазломез баъд дӯсти Ювентуси худ ин суханҳоро иброз кард, аммо дар хабарҳо чун ҳарвақта танҳо ҳамон қисмате омадааст ки гӯё Роналдо аз омадани Квадрадо ба Арабистон розӣ набошад. Баъдан бозингари колумбиягӣ ишора кард ки чун пештара худашро хеле хуб эҳсос мекунад, агенти ӯ дар Аврупо қарор дошт ва танҳо чанд лаҳза пеш баргаштааст. Онҳо якҷоя ҳамаи вариантҳоро омӯхта баъдан ба як хулоса меоянд. Маълум аст ки Квадрадо ҳам дар пеш аз ба нафақа баромадан маблағи хуб ҷамъ карданист ва айни замон Арабистони Саудӣ беҳтарин макон барои чунин бозингарон аст. Собиқ директори варзишии дастаи ПСЖ Леонардо дар мавриди Килиан Мбаппе ибрози андеша карда қайд кард ки ӯ бояд аз дастаи ПСЖ равад. Фурсати оне фаро расидааст ки дастаи ПСЖ бояд бо Мбаппе хайрухуш кунад. Ин барои худи дастаи шаҳри Париж хуб хоҳад буд. ПСЖ бояд Мбапперо як тараф гузорад ва дар фикри дастовардҳои бузург шавад. ПСЖ пеш аз Мбаппеам буд ва баъд аз Мбаппеам вуҷуд хоҳад дошт. Дар 6 соле ки Мбаппе дар дастаи ПСЖ бозӣ мекунад, 5 клуби гуногун дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб шуданд. Дар ягоне аз онҳо Килиан Мбаппе бозӣ намекард. Пас маълум мешавад ки бе Мбаппеам дар ин мусобиқа ғалаба карда мешавад, ишора кард Леонардо. Аз як тараф ин суханони ӯро метавон дарк кард. Мақсад аз ин гуфтаҳо он аст ки ПСЖ Мбапперо ба хотири ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо овард, вале ӯ бошад ба як нафари худписанд ва худхоҳ мубаддал гашт. Айни замон шояд бе ӯ ва нозу нӯзаш гирифтани бонустарин ҷоизаи клуби осонтар гардад, вале аз тарафи дигар ин суханҳо бемантиқ ба назар мерасанд. Бо чунин тарзи фикронии мантиқӣ метавон дилхоҳ чизро дуруст баровард. Барои мисол, бибикалонам шӯрбои бомазза мепухт. Ҳангоми пухтани шӯрбо Мбаппе бо бибиам набуд. Маълум мешавад ки бе Мбаппеам шӯрбо ба мазза меомадааст. Ё ин ки Роналдо дар 5 ҷоми ҷаҳон иштирок кард. Ҳар 5 маротиба тимҳои дигар қаҳрамон шуданд. Маълум мешавад ки бе Роналдо ҳам чемпиониро ба даст овардан мумкин аст. Ин ҷо айб не дар Мбаппе ва на дар Леонардо ки ҳама гуноҳҳоро ба сари ӯ бор карданду аз даста ронданд. Баъд аз рафтани Ибрагимович трансферҳои ғалати ПСЖ оғоз шуданд. Дастаи пойтахти Фаронса ба цирк табдил ёфтан гирифт. Ин мавсим Леонардо набуд чӣ? Магар ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо қаҳрамон гардид? мавзӯи Мбаппе ва масъалаи мондану рафтанаш то ҳанӯз норӯшан аст. Бозингари фаронсавӣ то ҳол ба хулосаи зарурӣ наомадааст. Ҳар қароре бошад бояд зудтар бароварда шавад, вагарна ҳамлагари фаронсавӣ аз ин ҷо рондаву аз он ҷо монда мешавад. Ба ҳамин тамом бояр ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.